Ассалому алейкум дӯстони азиз, дар наворҳои пешина ман фаҳмондам ки зидди коронавирус айни замон дору нест. Бале ваксина албатта аллакай кашф шуд, лекин онро нав саҷда истодан ва ба фурӯш танҳо соли 2021 шояд ки барояд. Онҳое ки сиҳат мешаванд шахсоне ҳастанд ки иммунитети онҳо ба ин вирус мубориза мебарад ва онҳоро сиҳат мекунад. Имрӯз дар бораи иммунитет суҳбат мекунем ва дар бораи он суҳбат мекунем ки чӣ хел кунем ки иммунитети мо бақувват шавад ва зидди ин вируси нав мубориза барад. Ман кӯшиш мекунам ки бениҳоят сода карда фаҳмонам, то ки ҳама фаҳманд ва барои ҳамин шахсоне ки оиди иммунитет маълумот доранд метавонанд ин наворро тамошо накунанд. Дар айни замон дар тамоми ҷаҳон ҳамагӣ қариб 400 000 шахси гирифтор ба ин беморӣ ба қайд гирифта шудааст ва аз ин 400 000 нафар 110 000-аш тақрибан сиҳат шуданд ва қариб 18 000-и онҳо мутаассифона фавт диданд. Дар Русия аллакай қариб 500 нафар бемор ба қайд гирифта шудааст ва аз ин 500 нафар ҳамагӣ як нафар зани 76 сола ки бениҳоят бемориҳои гуногун доштааст ва мисли бемориҳои шушу дилу ракҳо, ҳамин нафар мутаассифона фавт диданд. хуб 20 нафари дигар сиҳат шуданд ва онҳоро ба хона ҷавоб доданд. бояд гуфт ки ин вирус аллакай қариб дар тамоми шаҳрҳои калонии Русия паҳн шудааст ва агар ки шумо хоҳед ки фаҳмед дар кадом шаҳр, яъне дар Москва чанд нафар, дар Питер, дар Краснодар ва дар дигар шаҳрҳо чанд нафар бемор ҳастанд, ман инстаграми худро дар поёни навор мемонам. Дароед ва дар он ҷо харитаи онлайни паҳншави ин вирусро ман барои шумо мегузорам ва шумо онлайн метавонед бинед ки дар Русия дар кадом шаҳр чанд нафар гирифтори ин вируси нав, яъне COVID-19 шуданд. дӯстони азиз, пеш аз оне ки мавзӯъро шурӯъ мекунам, бояд гуфт ки аз сабабе ки ин вируси нав аст, маълумотҳо метавонанд ҳар лаҳза дигар шаванд, чунки вирусро нав омӯхта истоданд. Масалан, дирӯз як аломати нави гирифторӣ ба ин вирус муайян карда шуд ки ин гум шудани ҳиссиёти бӯйкашӣ, яъне баъзе аз беморони коронавирус, яъне COVID-19 шикоят карданд ки онҳо қобилияти эҳсоси бӯйро гум карданд. Дар тиб инро аносмия мегӯянд. дуюм маълумоти муҳим ин аст ки баъзе аз доруҳое ки зидди вируси норасоии масмумияти одам ё ВИЧ беморон истифода мебаранд, метавонистааст ки ба ин вирус низ таъсир расонад. хуб, ҳамин гуна маълумотҳои нав албатта ки омадан мегиранд ва ман кӯшиш мекунам ки пас аз кор тез барои шумо навор карда маълумотҳои охиринро дар ин мавзӯъ расонам, чунки яке аз сабабҳое ки ба одамон ба ин беморӣ гирифтор мешаванд, ин надоштани маълумотҳои зарурӣ оиди ин вирус мебошад. барои ҳамин ҳатман ба канал подписатсия кунед, яъне обуна шавед ва зангуларо низ пахш кунед ва навори ояндаро низ интизор шавед. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро дар бораи системаи иммунӣ ва роҳҳои ба қувват кардани иммунитет, то ки агар худо накарда ягон шахс бемор шавад ба ин беморӣ, яъне COVID-19, онро сабук гузаронад ва ман кӯшиш мекунам ба забони содаву фаҳмо онро ба шумо фаҳмонам. аввал шумо бояд донед ки системаи иммунӣ чист. хуб, чӣ хеле ки шумо медонед, дар бадани мо якчанд системаҳо ҳастанд, масалан системаи асаб, системаи дилу рагҳо, системаи нафас ва ғайраҳо. як системаи дигар ҳам ҳаст ки системаи иммунӣ ё масъуният ном дорад ва вазифаи муҳофизатиро иҷро мекунад. масалан, агар дар дасти шумо хор занад ва шумо онро гирифта натонед, мебинед ки пас аз чанд рӯз гирди ҳамон хор зард мешавад ва шумо агар каме зер кунед, хор аз дасти шумо берун мебарояд ва агар аҳамият диҳед, аллакай хор мулоим шудааст ва дигар сахт нест. ҳамин безараркунии хорро барои бадани мо системаи иммунӣ анҷом медиҳад. яъне дар хуни мо лейкоцит гуфтани ҳуҷайра аст ки дар мағзи сурхи устухон ё чӣ хеле ки бисёриҳо илики устухон мегӯянд, дар ҳамон ҷо ҳосил мешавад ва ба хун мерояд. лейкоцитҳо ба якчанд гурӯҳҳо ҷудо мешаванд ва вазифаи онро иҷро мекунанд ки агар ба бадани мо ягон чизи бегона мисли хор ё ягон вирус ё бактерия ворид шавад, онро мекушанд, безарар мекунанд ва ё аз бадан хориҷ мекунанд. мисоли дигар, вақте шахс гирифтори грипп мешавад, яъне зуком мешавад, ин маънои онро дорад ки ба бадани ӯ вируси грипп дохил шудааст ва тахминан дар 5-7 рӯзи беморӣ бадани шумо зидди ҳамин вирус иммунитет ҳосил мекунад ва ҳамин системаи иммунӣ аст ки одам баъди грипп сиҳат мешавад. чунки баъзе одамҳо ҳастанд ки аз бемории грипп мемуранд. масалан, агар гирем бемории ВИЧ, ба тоҷики вируси норасоии масмумияти одам, агар шахс табобат нагирад, оқибат ба спид меорад ва ин хел шахсонро як бемории грипп метавонад кушад, чунки иммунитети онҳо дигар кор намекунад. хуб, фикр мекунам шумо фаҳмидед ки системаи иммунӣ чист. акнун биёед ба шумо ман мефаҳмонам ки оё мо метавонем иммунитети худро баланд кунем, то ки бадани мо зидди коронавирус мубориза бурда тавонад ва мо ин касалро сабук гузаронем.
якумин чизе ки ман мехоҳам ба шумо фаҳмонам ин аст ки дар аптекаҳо як гурӯҳ доруҳое мефурӯшанд ки иммуномодулятор ном доранд ва гӯё ки иммунитети одамро мебардоранд, вале албатта ин ба қавле гӯем фуфламитсин аст, яъне дурӯғ аст. то ҳоло доказательная медицина исбот накардааст ки инҳо иммунитетро баланд мекунанд. баръакс ногуфта намонад ки ин доруҳо метавонанд ба шумо зарари калон расонанд, масалан иммунал, иммуноплюс, иммунекс ва амсоли инҳо. барои ҳамин инҳоро албатта ки нахаред. аз фармакология ягона чизе ки иммунитети одамро мебардорад ин ваксина аст, вале ваксинаро зидди ягон намуди вирус ё бактерияи муайян мекунанд, то ки одам дар баданаш зидди ҳамин вирус ё бактерия иммунитет ҳосил кунад ва ба ин беморӣ гирифтор нашавад ва агар шавад ҳам онро сабук гузаронад. масалан одамон аллакай зидди бемориҳо ба мисли ветрянка, грипп, кор, краснуха ё сурхча, полиомиелит, туберкулёз ё сил ва якчанд бемории дигар ваксина мегиранд ва кадоме фарзанд дорад аллакай медонад ки фарзанди худро зуд ба беморхона бурда прививка мекунад. прививка ин ҳамон ваксинаи гуфтагиам аст. ва айни замон зидди коронавирус низ ваксина ёфт шуд, вале онро нав санҷида истоданд. хуб, шумо фаҳмидед ки бо роҳи хӯрдани дору иммунитетро баланд карда намешавад. акнун ман ба шумо якчанд роҳи баланд кардани иммунитетро мефаҳмонам, то ки бадани шумо тавонад зидди вирусҳо ба мисли коронавирус ё COVID-19 мубориза барад ва агар дар насиб бошад албатта шумо сиҳат шавед. якум, сари вақт хӯрок хӯрдан ва об нӯшидан. яъне шумо бояд гурусна ва ташна нагардед, чунки вақте одам гушнаю ташна бисёр мегардад, иммунитети ӯ заиф мешавад ва зуд ба ҳар гуна бемориҳои инфексионӣ гирифтор мешавад ва агар ки худо накарда коронавирус ба бадани ӯ ворид шавад, ӯ ин бемориро вазнин мегузаронад. дуюм, хӯрокҳои безарар хӯрдан. шумо бояд чунин чизҳоро ба мисли колаю фанта, чипсу сухарику ролтон ва бисёр чизҳое ки дар таркибашон пишивии добавке ки зарари калон доранд истеъмол накунед. инҳо иммунитети шуморо заиф мекунанд. ғайри ин чизҳое ки ман номбар кардам зиёданд ҳамин хел хӯрокҳо ва ман дар инстаграми худ мемонам ки боз кадом хӯрокҳо ҳамин хел иммунитетро паст мекунанд. ссилкаи инстаграми ман дар поёни навор ҳаст. сеюм, меваю сабзавоти зиёд истеъмол кунед, чунки дар таркибашон витаминҳои зиёд аст ва барои бақувват кардани иммунитет албатта ки кӯмак мекунанд, вале албатта онҳоро шумо бояд шӯед. чорум, вақти худро дар ҳавои тоза бисёртар гузаронед. аз сабабе ки ҳозир барои бисёриҳо ин имконият нест, метавонед хонаро зуд ҳаво диҳед, яъне тирезаҳои хонаро мекушоед зуд ва мегузоред ки ҳавои хона тозаву намнок шавад. панҷум, кӯшиш мекунед ки барои ҳар чизи беҳуда асабӣ нашавед ва вақти худро хуб гузаронед. шашум, албатта шумо бояд машқ кунед. ҳафтум, ҳар гуна доруҳоро ба мисли антибиотикҳо, гармонҳо нахӯред агар сиҳат ҳастед. онҳо низ иммунитети шуморо паст мекунад. дӯстон, ин буд маслиҳатҳои ман ба шумо барои бақувват кардани иммунитети худ. хуб, агар саволҳо бошанд ба инстаграми ман метавонед дароед ва нависед ва ман танҳо шабона кӯшиш мекунам ки пас аз кор ба саволҳои шумо ҷавоб гардонам. хуб, ҳатман ба канал подписатсия кунед, яъне обуна шавед ва наворо ба ёру дӯстони худ равон кунед. ман бениҳоят хурсанд мешавам ки агар шумо ягон чизе аз ҳамин навор фаҳмида бошед ва ба худ гирифта бошед. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.